ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, омади иди Саиди Фитр ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯям. Бигзор Худованд ҳамеша тинҷу ором ва ба солу моҳи оянда Худованд расонад. Иди Рамазон омаду моҳи Рамазон рафт, сад шукр ки он омаду сад ҳайф ки он рафт. дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан ҳатман дар видео лайк ва дар комментария фикротонро нависед. ҳатман дар имотон ҳозир поделиться кунед ки дигарон ҳам хабардор шаванду фаҳманд ки рӯзи ид чандум числа аст. иди Рамазон рӯзи 21 апрели соли 2023 рӯзи ҷумъа баргузор мегардад ба хости Худованд. ва Худованд иди ҳамаи мо шуморо ба хайру шодӣ ва бо баракат насиб гардонад. дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи мағфират, дар ин рӯзҳои иди Рамазон ба ҳамаи он нафароне ки аз дунё гузаштанд Худованд раҳмату мағфират шавон кунад. алалхусус падари морам ва дар ҳаққи падари маам дуо кунед Худованд ҷоша ҷаннатулфирдавс насиб гардонад. видеоро ҳатман паҳн кунед то видеои оянда. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.